духтаро аксара аксияш рафтаистай успет кунен тамом нашава нигоҳ кунен ҳамаш бори новинка зелои беҳад хушромадаи 220 сомон бовар мекунен. инам тигроҳоро диден чӣ хел хушрӯчанд ҳамаш бори наваи 220 сомонӣ. баъд медонен иҷада аксияи грандиозне эълон кардагиян обуфошон кадомеша ки дидестен ку ҳамаш бори дубаю бори туркияй нархошо набоша медонен чанд сум кардагиян 100 сомон 150 сомон ҳами қиматаш инам кросовкаи 450 сомон ки дар иҷа 300 сум шидагияй. хулоса ина прадои тобистонара диден сабукак 100 сомон духтаро хулоса 100 150 200 220 анам хеле нархои беҳтаринай аксияи грандиозняй инами гучиё 300 сум буд 220 сомон шидагияй. баъд нигоҳ кунен туфлиҳои фасона диден платформаи хушрӯра диден 250 сомон турецкиҳои оригинал марҳамат дар кортон боша ҳатман ма рақамошонам мемонам дар рӯи экран. ина ёра диден духтаро чӣ хушрӯчанд ҳатман нависен доставкатон мекунанд. лорико оригиналан 150 сомон турецки ҳамаи борое ки дидестен ку духтаро ҳам туркияй ҳам бори ваяй духтарако дубай. хулоса ина ё 150 сомон шидагиян. ам туфлиёра диден нархаш медонен чанд сум буд 300 сомон 250 буд ҳозир аксия кати 150 сомон шидагия дар анами хоҳарак. ма рақамоша мемонам нависеншона дарава как доставкатон мекунанд ё ки биёен прадора бинен чӣ хел хушрӯчанд. баъданам ёра гуфтум духтаро ёра то 450 мефурӯшанд беҳад сифати хуб дора бори навай ҳозир аксия шидагияй 300 сомон кардагиян. марамат инчунин дар иҷа на танҳо обув балки дастархон полотенца болишт хулас ҳамаи чи ҳастай то охири набора тамошо кунен бовар кунен духтарако ҳам полотенцаҳои хушрӯ доранд набораи фасон доранд туркияй арзон кардагиян. марамат ина бинен борошона бо агар наборода хушрӯ надидеста бошен ку духтаро бинависен расмоша мепартоянд ба ҳазур тамошо карда хитон интихоб кунен. манат хоҳем брен аз пеш бинен духтаро хоҳен мисол нависен ҳами духтарак дар расмоша партоянд хушрӯгиша диден ина прадои фасон аксия шидагияй арзон кардагиян. шлопка платформа туфли ина 100 сомон 150 сомон инам хеле нархо охи духтаро ҳамаш брендои машҳури ҷаҳонияй ҳам бренди лайкияй ҳам морай ҳам зелай хулас ҳам брендое ки қиматанку аксия шидагияй дидена ай 100 сомон сар мешавад дар иҷа. марҳамат духтарако чӣ хеле гуфтум дастархонои фасон доранд. баданаи набора бинен 6 дора духтароиро бинен чӣ хел хушрӯай 180 сомон турецки оригинал ана ин намудуш 6 дора 120 сомон ай духтаро. марамат туркиёро медонен ку 200 болояй лекин дидена чӣ хел нархоша арзон кардагияй. бинависен ана хеле покривалои турки оригинал доранд и покривалорам аксия кардагиян. нарх навои кадомеша намедонен ку нафаҳмиден бинависен расмоша мепартоянд нархоша мефаҳмонандтона харид кунен. баъд болиштои оригинал доранд турецки марҳамат нархошон 140 сомон бисёриё мепурсанд мана оригинал 140 сомон нависен.